боиси бисёр ҳам ифтихору фароҳмандӣ аст ки яке аз конференсияҳои бонуфузе ки дар созмони милали муттаҳид баргузор шуд, ин бевосита оид ба шарҳи фарогири миёнамуҳлати 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки бевосита бо пешоҳангӣ ва ибтикори пешвои муаззами миллати тоҷик муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон қабул шуда буд ва ин 5 солаи гузашта дар ин созмон, дар ин конференсияи байналмилалии об, яъне мавриди баррасӣ қарор гирифта, он корҳое ки дар тӯли ин 5 сол шуда гузашт, мавриди омӯзиш ва таҳлил қарор мегирад. Рӯзи 22 ин конференсия дар як сатҳи бисёр ҳам бонуфуз ки маҳз аз тарафи котиби генералии Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш кушода шуд ва минбаъд раисии ин конференсияро ба дӯши пешвои муаззами мо муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ва шоҳигарии Нидерланда вогузор кард. Боиси бисёр ҳам хушнудӣ аст ки дар доираи ин чорабинӣ тамоми он урфу одатҳои наврӯзӣ ва масъалаҳое ки вобаста ба табиату иқлими Ҷумҳурии Тоҷикистон дорад, дар он ҷо ба тариқи гӯем ки электронӣ, ба тариқи сюжет, филмҳо ва наворҳо ва ҳамчунин экспонатҳои махсус нишон доданд ва бори дигар ҷаҳонёнро ишора намуданд ки Тоҷикистон яке аз давлатҳое мебошад ки бевосита ба проблемаҳои об, ба умуман тағйирёбии иқлим, ба ҳифзи пиряқҳо бисёр ҳам яке аз давлатҳои пешоҳанг ба ҳисоб меравад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллати мо бисёр дурандеш, оқил ва соҳибандеша ва на танҳо нисбати ваҳдати инсоният, балки барои ваҳдати табиат низ саъю талош дорам. 5 пешниҳоде ки кард дар арсаи байналмилалӣ пазируфта шуд. Дар ин ҷаласае ки бо ҳамраисии шоҳигарии Нидерланд дар Созмони Милали Муттаҳид андешаҳояшонро доштанд, ин дар ҳақиқат бениҳоят як пешниҳод, як андешаи асосноке ҳаст ки ин бисёр зарурӣ ва ба маврид аст ва дастгирии тамоми мардуми ҷаҳон нисбати ин пешниҳод боиси сарфарозии кулли мардуми Тоҷикистон ва бахусус аҳли зиёӣ гардааст. Мардуми ҷаҳон ҳама аз пешниҳоди ҷаноби Олӣ ифтихор мекунанд.